ассалому алайкум дӯстон, апаҳо, ховаро ва тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Айни ҳол қарор дорам дар бозори Корвон тарафи Корвонсити Абтоби Рияд дар дуконҳое, ки аз тарафи соҳибкорон паплену резинкаҳои зимистонӣ ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. Шумо бошед дӯстон, наворро то охира тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор бошад фикру андешаҳои худатонро тариқи комментарий нависед. ман бошам комментарҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ поделитсия кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ шаванд. биёед акнун якҷа наворро тамошо мекунем. айни ҳол паплене ки шумо дар навор дида истодаед, ин паплен сифаташ доинг буда, аз тарафи соҳибкор бо сангҳои сваровски дизайнерӣ карда шуда, нархи як либос 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ана инҷо мегузорем ба қисми дигари материалҳое, ки креп номгузорӣ шудаанд, вале ҳамагон ин гуна материалҳоро ба монанди паплин истифода мебаранд, вале дар асл сифати инҳо аз паплин фарқ дорад. сифати ин гуна материалҳо бо сифатҳои гирдбишӣ наздик буда, фарқияти креп аз гирдбишин дар он аст, ки ин гуна материалҳоро бе ягон намуди лавозимоту аз сарак курта карда пӯшида мешавад. дӯстон, чизе ки шумо дар навор дида истодаед, ҳамаи инҳо крепҳои новинка буда, айни ҳол аз тарафи соҳибкорон ба фурӯш гузошта шудааст, ки аз як нусха бо чанд ранг ҷудо карда шудааст ва нархи ин крепҳо дар як либос аз тарафи соҳибкорон 180 сомон то 200 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. касоне ки агар хоҳиши зиёд харидорӣ карданро доранд, аз нархи дона ҳам боз арзонтар мешавад. суроғаи мо бозори Корвон тарафи Корвонсити Абтоби Рияд, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. мо бошем ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. инҷо мегузорем ба қисми резинкаҳое, ки айни ҳол аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст ва номи ин гуна резинкаҳо стреч комбахт номгузорӣ шудааст, чунки нусхаи ин гуна резинкаҳо аз нусхаи комбахт нусхабардорӣ шудааст. барои ҳамин номи ин гуна резинкаҳоро стреч комбахт мегӯянд. сифати ин гуна резинкаҳо сифати хуб буда, дар фасли гармову сармо пӯшида мешавад. ва инҷо бинед, ки чанд нусхааш нусхабардорӣ шудааст ва аз тарафи соҳибкор дар як либос аз 120 сум то 150 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. касоне ки агар хоҳиши зиёд харидорӣ карданро доранд, аз нархи дона ҳам боз арзонтар мешавад.
қисми дигар ламираж-резинкҳо якранге ба чашм мерасанд, ки айни ҳол аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи як либоси ин гуна ламираж-резинкҳо 80 сомон то 90 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ин ламиражҳои новинка ино навомадагиянд. И сета нисхаш ҳаста. нархи як либосиш 200 сомон дизайнериш. ин нархи донааш. наиниш дута нисхаш ҳаста. инеш бошад сета 4 та нисхаш будай. инорам новинкаам. нисхаҳои паплен гирифта шудагиянд. ламиражҳошон тоза ҳам юра оригинал. ани тараф стреч комбахтҳо ҳастанд. стреч комбахтҳои новинка. ҳама галои нав омада шудагиянд. як хелеш 3 та нисхаш ҳаст, баъзеш 4 та нисха ҳаст, баъзеш 2 та нисхаш ҳаст. اینا همش استرچ کنبختن. ما این نزدیک میرم شو میتونم نسخه‌اش شما تماشا کنیم. این نسخه 6-7 رنگش میده. یه چی رنگی که در کدوم در کره هسته. ای نسخه چند رنگ شده دیگه. دیدم نسخه اینه. نه وارد شده دیگه. این اینجا ساوز بود. ای دیگه نسخه‌اش هسته اینجا. اینجا من پیش میرم شو تماشا کنم. اینو هم استرچ کنبخت. استرچ کنبخت و حضور پوش. اینجا هم استرچ کنبخت. این طرف پاپلینوی صفاتوی دو اینگان اینا را نسخه‌های نوان چند رنگش هست آیا نسخه جا در آخری نوار باشد به همه شما دوستان تنصیحاتی و خانوادگی فیض و برکت و رزق فراوانی را تمنا دارم. خیر تا نوارهای نوبتی.